салом, як хабар. ҷузъиёти куштори зан бо 3 фарзандаш дар ноҳияи рӯдакӣ аз забони падари хонадон ошкор гардид. ҳалим иброҳимов ҳамсари шаҳлои 44 сола мебошад. зане ки бо 3 фарзандаш дар ноҳияи рӯдакӣ дар хонаи истиқоматиаш кушта шуд. ҳалим иброҳимов дар суҳбат ба Азия Плюс гуфт, то ҷое барояш маълум шуд ва ҳам дар мақомоти тафтишотӣ барояш гуфтанд, зан ва фарзандони ӯро ваҳшиёна куштаанд. барои куштори зану фарзанди ман 2 ҳамсоя гумонбар мешаванд ва боздошт гардиданд. онҳо зимни пурсиш иқрор шуданд, ки барои гирифтани пул ба хонаи мо даромаданд. ин пулро ҳам гирифтам. дар хона ҳамагӣ 22 000 сомонӣ буд, иброз доштааст ҳалим иброҳимов. ҳалим иброҳимов таъкид кард, ки гумонбари боздоштшуда қаблан бо ӯ муносибати хуб доштааст. аҳли оилааш низ бо оилаи иброҳимов рафту омад мекарданд. ҳоло падари хонадон аз худ суол мекунад, ки чаро ҳамсояи наздикаш даст ба куштори зану фарзанди ӯ задааст. ҷузъиёти бештари хабарро дар сомона ба саҳифаҳои Азия Плюс дар шабакаҳои иҷтимоӣ мутолиа кунед. аз Эдмобайл миллионро гир, бурди асосӣ 1 миллион сомонӣ ҳар моҳ то 30 000 сомонӣ бурд карда мешавад. ҳамагӣ бо 3.5 сомонӣ айди рамзро бихар ва иштирокчии бозӣ бурднок шав. Зедмобайл аз 2 то миллион 1 қадам роҳ аст.